Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми ғариб, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем. Дар аэропорти Чуковский қарор дорем. Дӯстӣ бар вақт омадаи будем, боя ашкара намедонist гирифтем, овардем шаҳр, баи бародарда билет гирифтагӣ будем, дӯстӣ дидем шуна. Хостем айнан навои билет хабардор кунем. Бародаро, аввалу охири моҳ қимате ҳам ноябр, ҳам декабр, ай якум то панҷума, ай панҷум то сеюма қимате бародар. Даҷи пиресарка қадиям қиматаки ай 18 то 22 500 гирифтештар. Мо мегем арзонай пиресарка қади бале то 12 тара ёфта метонем байни моҳда. Ёки приямои рейс 12 та ёфта метонем байни моҳда. Аввал охири чистои шумо мегем, ҳама аввал охири моҳда меравам. Баъд як чиз дига каломе ки билетгир боша номероро дар анҷа мемонум, телефон кune. Ассалому алайкум аку. Хубе тенҷе. Билет ай чӣ гирифта яка? Инсонаму занг задем, гуфтем ки ҳақиқатан мо билет гирифтанӣ ба ҳамин номерои ҳамин занг задем, моро гирифт билет мод. Омадем инан сар поиз. Чанди гирифтадем ака? 12500 гирифтам. 12500 гирифтадем. Баъд омаде акаҷо мақсад дигаро чӣ гирифтам? Билет дигаро зиёд. Қиматтар. Вақтар гирифтадем. Урал компания ака? Духтар наскордагӣ алоқи. Духтар вақте Урал боша, айки ҷои Россия ки боша, наскоре мешава, бо ма дар видео мемонум ки одамои терои кардаги Урал ай ҳама шаҳрҳои Россия Воронеж, Терсама раҳоӣ мекунем. Урал приямои любой ҷои Тоҷикистон боша, намеспоре. Ина мо гузаштем залажидан даштаги макабло ҳамаи гапҳое ки мисол мардум мезана коронавирус меспори дар Урал компания ҳамаи дурӯғай. Бародаро метунен Урал компанияро прямои пулоб бигирен через Ака Абдулло 100% бе COVID-19, без справка COVID-19 мегзаре. Саломат бош Ака Абдулло, ба хизматат. Худованд нигҳбонат боша, ҳама вақт сарбаланд бошӣ. Худованд дасти кама набинӣ. Амин. Аллоҳу акбар. Барои мардуми муҳоҷир, барои одамое ки билет бегиранд ягон мардуми муҳоҷире ки дар ҳамин ғарибӣ ранги муори инсоно истодаги кор кардисиян, ин ҳамин одам дар ҳақиқат ҳамин билет ҳақиқат ягон фанд фиреб надорад. Ин ҳамиёи намизикост ки ҳам омадем билети уралский авиакомпания буд. ин оли духтур намегзарем баъдҳои қимсангӣ марҳамат ҳамида подписазаге лайка буҷиқе насами дели ҳақиқата ягон фанди фиреб надорад. бачаҳои калхозу буд сербачаҳо зинда бошеку ҳамин бачаку ҳақиқатан дама ҳами хе гирифтум сум додум гирифтум мешав ё намешав. ина омадан шукронаи оло берем хона кадоме ки сум ҷамъ кард зимистон шида хона карачи хубе ки хай наомадага ба рӯи хуб бале бачаҳо дар амони худо бошем мо мерем. На Абдулло самолети Урал дашиштем насиб боша рост душанбе ай Воронеж душанбе иншоалло парвоз мекунем. ай дамаде дашиштем омадем Воронеж ая чанд соат уҷа дам гирифтем пересадка да дигар самолет ишам Урал ай коғази духтар дар кор нашид. ина ки мешинем рост душанбе берем иншоалло. ай Москва Воронеж ай Воронеж душанбе. вазъият ҳама тенҷӣ амонӣ дар аэропорт проверка нест, соқу саломат ҳама каса ина дар самолет шиштагӣ. салому алайкум бародаро. Ассалому алайкум гап занака ки ай дури канта пастара бо хала ай пеш чиста душудия. салому алайкум бачаҳои паповка азизбек камроншо қишмаҳмад ай тоғои дишо акаҷон киҷо парвоз дорем тулоб билета кай чанд сафар як ҳафта пеш билет гирифтем. як ҳафта пеш чанд сафар
15800. 15800 уралский компания. Духтар наспорим. نمی‌سپرند. Наспорана барои ки бисёриёш دکتر نسپاره که چیه؟ همجا میگن که میسپاری باید نسپاری. самолети Урал, наспоран. Мардуми ғариб, мардуми тоҷик, нафарое ки тамошо мекунанд чӣ гуфтанд яка? این زنده باشه همین دایکه لپوته قدیم زنده. خیلی خیلی گپ خبر مهراج لایک باشته بذار. سلام علیکم بچه همین حاضرن این حاضرن یک بردم. اگه حاجی هم بیو یا حاجی خیلی جهان مکتب استودگیان زنده باشه. همه تونده روی صفحه باشه. سلامت باشه. و برادرانم چخیلی که میبینین آدم بسیاره امروز هم رئیس ای ژوکوفسکی دوشنبه هم ای ژوکوفسکی کلوب هسته که самолет ژوکوفسکی کلوبش کمپانیای اورالای دختر سپردگی نیست یگان نفرش همینجا که درم میدونن میگن که اگر самолет اورال باشد دختر نسپره و самолет دوشنبهش سومون ایرگی همه باید سپره و یوتری که ایگونو کوای باید دم میسپرن و پرایرگن نیست چه مای سه аэропорти Москва иҷода ка ҳамаи одамонро президент мега ягон чи на президент ягон документ ягон чи хай боз ҳаволо боша телефон кине ҳаракат мекунем ҷавоб бидем боше гап нест